ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обунатчиҳои канали мо Арзон TJK. Дӯстони азиз, имрӯза навор боз хонаҳои фурӯшӣ аз ҳамин тоқаи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. Дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастанд дар шаҳри Бохтар ва як хонаи дигар роҳӣ кардан аз Федератсияи Россия. Маромад бо диққат тамошо кунед. хоб дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ барои реклама кардан хулоса чизе ки доред, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дар ҳамин WhatsApp суратҳои қатъи маълумотҳои пурраш роҳӣ кунед. дӯстони азиз, реклама карда хонаҳои шуморо ва мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. дар канали Арзон TJ подписатсия кунед. аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ ва мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон иншоалло ки бохабар мешавед. дӯстони азиз, зиёда аз 7-8 эълонай лайкҳоро фаромӯш накунед. ба ҳаматон тамошои бу фароваларо хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TJ. дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак мегузарем ба аввалин эълонамо. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастаи қарор доранд дар шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф, пеши мошин бозор. назди бозори Ҳоҷи Шариф, пеши мошин бозор нархҳо аз 3200 сомон сар мешавад. зиёда аз 40-50 намуд ҳастаи дӯстони азиз, яъне ки 40-50 намуд дарвоза ҳастаи. хоб качелак ва кат ҳам ҳастаи бо нархҳои дастрас. Доставка, установка дорад гуфтага дӯстони азиз. нафароне ки мақсад дар кортон бошад, бодари азиз, мақсад дарвозаҳо маромад бо нархи дастрас, доставка ва установка ҳам дошта будааст. бо нархҳои дастрас нархонаҳо 3200 сомонӣ сар мешавад. рақамҳои телефонашон дагияи WhatsAppшон рақамҳои дастӣ метавонед муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед. дӯстони азиз, чиқаре ки қайд кардем, якта хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ҳаст. маромад бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Срочна бо нархи дастрас дар шаҳри Москва, город Домодедово гуфтага, микрорайон Барибино гуфтага Шеринар. хоб Котежный посёлок Новое Касино. масоҳати хонаи 138 квадратный метр мебошад. 3 дар хона ва дар 5 сотик замин сохта шуда. дӯстони азиз, хона гуфтага ду ошёна мебошад. дар якум ошёнаш якто террос, котёл, зал, якто кухни, як дари дигар, яъне ки як дари дигар хона дорад. дар дуюм ошина бошад дар хона, якто гардеробу яктои дигар террас. гирду атрофаш маҳкам мебошад. дар наздикиаш мактаб, стансия электричка мебошад. то аэропорти Домодеда 35 километр роҳ ҳастад. то МКАД бошад 40 километр. иваз ҳам мешавад дӯстони азиз ба ягон хонаи дар Тоҷикистон будагӣ. маромад нархи хона бошад 9 миллиона 890 ҳазор рубли урусиш мегаҳад. дӯстони азиз, нафароне ки хонахоҳ бошед, рақамҳои WhatsApp якум будага. тариқи рақамҳои WhatsApp метавонед ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлиги маромад. хона коробка мебошад дар часпондагӣ дар ноҳияи 5 деҳаи Тоҷиксой гуфтага. дӯстони азиз, дорои 4 дархона ва масоҳати заминаш 10 сотиқ, яъне ки дар 10 сотиқ замин хона ину замон сохтагия Шеринар. нархи хонаро бениҳоят арзон гуфтесаст. нархи 120 ҳазор сомониш мегаҳад. дар рақамҳои 38 33 21 96 ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp ман дар рақамҳои 911 32 43 44 ҳам WhatsApp, имо, Telegram ҳамаш қади кор мекунанд. тариқи рақамҳои WhatsApp-мон ёки имо қади ҳатман метавонед барои реклама кардан муроҷиат кунед. инак дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Кирпичный гуфтагай. 4хонагаҳ дорои 4 дархона, кухни, баня, ошхона, ҳамаи чиз дорад Шеринар. хоб хона гуфтага гирду атрофаш маҳкам дар 3 сотиқ замин сохта шудагай.
нархи ҳамин хона бошад 490,000 сомониш мегӯяд. дар масъалаи оби свет мушкилӣ нест. документҳои хона 100% қоидави кардагиай. хоб чолёби ангур ҳам дорад. ремонтҳои хубу замонавӣ. 4 дархона гуфтем. масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. нархи хона 490 мегӯяд. дар рақамои 904 26 33 73 хади ҳатман ба ҳамин рақам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълоно срочно хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, қишлоқи зафарёб, баъди мошинбозору молбозор, баъди қишлоқи чашма, 3 сотиқ замин, гирди ҳавлӣ маҳкам, кухни, бания, ҳоҷатхона аш тайёр бо фундаменташ, 3 дар хона 6 ба 3 ва 5 ба 3 ва калидору банияи дарунӣ рехтагӣ документ дорад. ҷои беҳтаринай, ҳамсоё зиндагӣ доранд. обу свет мушкилӣ нест. нарша 170,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки хулоса дӯстони азиз, фундаменташ рехтагӣ тайёр. дар рақами 909 91 51 03 ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълон мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. хона коробка мебошад. дар ноҳияи дӯстӣ, пешина ҷиликул, назди бозори пайшанбе, яъне ки пайшанби бозор дар қарор дорад. дар тарафҳои гаровтӣ, пеши литсеи касбӣ техникӣ. 3 дар хона. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин аст. сохташудагиай. хона бо хишти лоиқади бардоштагиай. дӯстони азиз, нарша 155,000 сомониш мегӯяд. дар рақами 909 59 49 70 рақамҳои дастиш монага метавонед муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд. назди ҳавлигӣ қарор дорад. дар ноҳияи Данғара, роҳи Ғеҷова гуфтагиай, рӯбарӯи мактаби рақами 81. дорои 4 дар хона ва масоҳати заминаш 7 сотиқ заминда. ҳамин хонаи имрӯзамон сохтагиай. нарша 230,000 сомониш мегӯяд. дар қишлоқи обод, яъне ки ҳамсоё зиндагӣ кардааистанд. маромад нафароне ки аз ноҳияи Данғара хонаха бошед, дар рақами 901 80 00 78 қади ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад. дар ноҳияи Рудаки, дар Ленинский район, деҳаи Иттифоқ, назди мошинбозор, тақрибан 2 остановка болотар. хона дар 3 сотиқ сохташудагиай. аз 4 ҳуҷра, 1 то ошхона, 1 то ҳаммом ва таххона иборат аст. ҳамааш дар якҷоягӣ дар даруни ҳамин ҷойгир аст. каме таъмираш мондагиай. нарша 298,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар рақамои 987 81 81 56 хади ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боқии сарбаланд ва хонобод бошед. навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. худованд нигоҳбон бошад. хайр дӯстон, то ноҳои оянда. худоҳафиз.